سرخط خبرها از دو تیتون‌ها طلب شده است دعوت به ارتش در دایره قانون صورت گیرد. وخوری رئیسانی سوخت و بادکن بعد تنش‌های لفظی. روسیه صادرات مواد سوخت را محدود کرد. салом бинандаҳои азиз, умедворам хубед ва оғози ҳафтаи нав бароятон бо барор бошад. навиди бомдодиро бо охирин хабару гузоришҳо аз душанбе тақдиматон мекунем. имрӯз 25 сентябр аст. дотитонҳои низомӣ дастур гирифтаанд ки назоратро дар кори комиссияҳои давлат ва комиссариятҳои ҳарбӣ пурзур карда барои пешгирии омилҳои коррупсионӣ ва роҳ надодан ба қонунвайронкуниҳо қарорҳои лозимӣ қабул намоянд. дар ин бора вебсайти вазорати дифои тоҷикистон хабар додааст. дар иттилоияи ин ниҳод омадааст дар як ҷаласае дар сарпрокуратураи ҳарбии тоҷикистон бо ҳузури раҳбарони масъули сохторҳои ҳарбӣ масоили даъват ба хизмати ҳарбӣ баррасӣ шуда аз мақомоти масъул талаб шудааст ки ин маъракаи муҳими сиёсиро дар муҳлати муайян шуда ва бо сифати баланд иҷро кунанд. ёдовар мешавем ки эмомалӣ раҳмон раиси ҷумҳурии тоҷикистон фармони даъвати тирамоҳии ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳро 1 сентябр имзо кард ки қарор аст аз 1 октябр оғоз шавад. даъват ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон ҳамасола бо сару садо дар бораи сарпечии ҷавонон аз хизмат ва ҷалби маҷбурӣ ё ба истилоҳ аблава олуда мешавад. як сабаби асосии сарпечии ҷавонон аз хизмати ҳарбии ҳатмии 2 сола дар бадрафторӣ дар сафи нерӯҳои мусаллаҳи тоҷикистон гуфта мешавад ки гоҳо бо маргу маъюб шудани сарбозон анҷом меёбад. раҳбарони вилоятҳои суғди тоҷикистон ва бодканди қирғизистон дар марз вохӯрда гуфтанд бояд аз арзёбии нодурусти масъалаҳои марбут ба марзи ду кишвар худдорӣ шавад. дафтари матбуоти ҳукумати вилояти суғд навиштааст дидори раҷаббой аҳмадзода ва абдукарим алимбаев 23 сентябр дар ноҳияи марзии лайлаки қирғизистон баргузор шуд. намояндагони ниҳодҳои қудратии ду кишвар ва раисони шаҳру ноҳияҳои марзӣ ҳам дар ин вохӯрӣ буданд. ҷониби қирғизистон то ҳол дар бораи баргузории ин дидор расман хабар надодааст. дар хабари ҳукумати вилояти суғд омадааст рӯзҳои ахир нашри матолиби марбут ба марзи тоҷикистону қирғизистон дар осонаҳо баҳсҳоро дар шабакаҳои иҷтимоӣ барангехта андешаҳои норавшан баён шудааст. дар хабар мушаххасан гуфта нашудааст ки ду тараф аз кадом баҳсҳо дар бораи марз нигаронанд. аммо баъди ҳарфҳои раиси кумитаи амнияти қирғизистон ки гуфт ҳуҷҷатҳои нав ёфтанд ва агар тоҷикистон аз даъвояш даст накашад онҳоро истифода мебарад, ду кишвар вориди як баҳси лафзӣ шуданд. вазорати корҳои хориҷии тоҷикистон сафири бишкекро даъват ва аз ҳарфҳои қамчибек тошиев нигаронӣ кард. сарвазири арманистон дар робита ба қазияи қаробоғи кӯҳӣ минтақаи мавриди муноқишаш бо озарбойҷон бори дигар русияро танқид кард. никол пашинян рӯзи 24 сентябр дар паёми телевизионӣ гуфт рӯйдодҳои охир беҳосил будани созмонҳои амниятиеро нишон медиҳад ки арманистон узваш ҳаст. ишораи вай ба созмони паймони амнияти дастаҷамъист ки ташкилоти низомии зери нуфузи русия. тоҷикистон ҳам узвияти ин созмонро дорад. ҳафтаи гузашта дар натиҷаи як амалиёти низомии озарбойҷон мақомоти армании ҷумҳурии худхондаи қаробоғи кӯҳӣ ки беш аз 30 сол боз вуҷуд дорад ба Боку таслим шуд. интизор меравад тамоми қаламрави ин минтақа зери назорати озарбойҷон қарор гирад. дар ҳоли ҳозир музокирот дар бораи тарзҳои мутобиқ гардонидани ҷомеаи арманиҳо қаробоғи кӯҳӣ дар ҳудуди озарбойҷон идома дорад. никол пашинян изҳор дошт ки арманистон омодааст сокинони армании қаробоғро бипазирад. сокинони тоҷикистон қариб 2 моҳ аст андоз, боҷи давлатӣ, пули хадамоти коммуналӣ, хадамоти тиббӣ ва ҳатто ҷаримаро бо корти бонкӣ ё ҳамёни мобилӣ пардохт мекунанд. чун низоми пардохтҳои ғайринақдӣ аз 1 август дар тоҷикистон ҷорӣ шуд ва ҳадафаш аз байн бурдани фасод ва ҳам осон кардани кори шаҳрвандон гуфта мешуд. то замони пурра ба низоми ғайринақдӣ гузаштанд бахше аз аҳолӣ аз он истифода мекарданд ё пардохти маошу нафақа бо ин роҳ расонда мешуд. бо гузашти 2 моҳ сокинон то куҷо ба ин низом одат карданд ва оё ҳанӯз ҳам пардохтҳои нақдӣ сурат мегирад? ҳамкори мо Баруд Юсуфӣ ба ин ва суолҳои дигар аз сокинон дар хиёбонҳои пойтахт посух пурсид. бале ма аз пардохти нақдӣ истифода мебарем, чи мақсад пули барқ бошад, чи ягон пардохти коммуналӣ дигар ё мисол ёди маблағи шаҳрномаи донишгоҳ ҳама тариқи амонатбанк пардохт менамем. то ҳозир ба мо ягон мушкиле шудагӣ нест. ҳам аз хидматрасонии кормандони бонк, ҳам аз худи ҳамин системам то ҳозир розӣ ҳастем. ягон мушкили ба мо шудагӣ нест. ягон камбудӣ надорад. ба мо осон назар ба пардохти нақдӣ ба мо ғайринақдӣ осонтар аст ки аз тамоми мавқеъ метавонем кори худро ҳал кунем. мақсад дигар оврашта ба саргардон мешавад, тариқи телефона метавонем пардохт кунем ҳамин чизро. барои пули свет барои барқа пулаш аз споридан аз карта истифода мебарем бисёр вақт.
نه خیلی خوب است نبارد نمیقپی دست دیفلوس نمیشه پول و دیگه چیزی بشه است آدمی که نفهمه اگر همین غیر نقدی را استفاده نبارش هیچ کم ترک دشواری میکشه مشکلی میبورش من میبینم میرم بسیار وقت اوچرات چون بسیار نمیتونیم اونجا اسپیت کدا بگیریم همین کم تر زادیش کمشه خیلی پیرجواد میکنند چه خیلی پول استیماد میشه بعد هم با سویت گیرون نمیکنن سه مومنتی که میپرتویم پول استیماد میکنن سویت گیرون نمیشه و اودک زشتگی حساب نمیشه وقتی вже زنگ میزنم مقصد میگم که هم خیلی مشکلش دیگه حل میشه برطرف میکنم سوز کار کرده صاحب через Амонатбанк Алиф بعد майва виллон خطه همه چی کردید سر وقت جوشتا میگذاره پلی برق میتیم پلی وای خیلی وای آب سویت همه چی با وستیم کرده مشکلی نیست آنلاین خود پرداخت میکنیم همش خوبه ایش وابسته همو خود انسان اگر که باموزن اگر آموخته باشن در اوجا مقصد حاجت چرت ایستادن هم نیست نوبت ایستادن هم نیست ایجا اشتگید میتونه که طریق آنلاین همش پرداخت کنه ҳукумати Русия аз рӯзи 21 сентябр барои содироти бензин ва сӯзишвории дизелӣ муваққатан маҳдудият ҷорӣ кард. Дар қароре ки зераш нахуст вазир Михаил Мишустин имзо кард, омадааст маҳдудияти муваққатӣ имкон медиҳад ки маҳсулот дар бозор фаровон шуда нарх поён равад. аммо дар қарор баъзе истисноҳо вуҷуд дорад, аз ҷумла содироти сӯзишворӣ ба давлатҳои узви иттиҳоди иқтисодии Авроосиё ва ҳамчунин тариқи созишномаҳои байни ҳукуматӣ манъ мешавад. Тоҷикистон аз ҷумлаи кишварҳоест ки бар асоси ин созишномаи байни ҳукуматӣ бахши асосии сӯзишвории мавриди ниёзашро аз Русия ворид мекунад. Зоҳиран маҳдудияти ҷорикардаи ҳукумати Русия ба Тоҷикистон дахл нахоҳад дошт, аммо метавонад ғайри мустақим яке аз сабабҳои боло рафтани нархи фуровардаҳои нафтӣ дар Тоҷикистон низ шавад. Бахши якрӯзи таърихро ҳамкорам Хиромон Бахозода тақдиматон мекунад ки муҳимтарин таҳаввулоти таърихи 25 сентябрро фаро мегирад. 25 сентябри соли 1789 Конгресси Амрико феҳристе аз лоиҳаҳои қонуни конститутсионӣ дар бораи ҳуқуқи инсонро пешниҳод кард ва 2 сол баъдаш 10 лоиҳа ба қонуни асосии ин кишвар ворид гардид. ин 10 тағйири конститутсионӣ ки барои ташаккули баъдии як кишвари ҳуқуқбунёд ва ҳомии ҳуқуқи шаҳрвандонаш мусоидат карда то имрӯз бетағйир мемонад, аз ҷумла озодии баён, додгоҳҳои одилона, ҳимояти ҳуқуқи гумонбаршудаи ҷиноят ва дигар ҳуқуқро барои шаҳрвандон ва сокинони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико фароҳам мекунад. 25 сентябри соли 1935 бо як қарори ҳукумати иттиҳоди шӯравӣ ки иқтисоди дастурии нақшавиро ҷорӣ карда буд, нархи нон ва чанд навъи хӯроквории асосие мисли орду гандум, маҳсулоти макаронию биринҷ ва ғайра поин оварда шуд. Нархи нон дар ҳама фурӯшгоҳҳои паҳнои шӯравӣ ки сиёсати воҳид ва ягонаи давлатии нархгузорӣ ба хӯрокҳои стратегиро пеш мебурд, то 54% кам карда шуд. 25 сентябри соли 2020 дар Лаҳистон ё Полша як созмони дифоъ аз ҳуқуқи инсон таъсис ёфт ки ба номи вакили зиндонии тоҷик Бузургмеҳр Ёров гузошта шуд. муассиси он Ҷамшед Ёров гуфт созмони ба номи бародараш ба масъалаи маҳбусони сиёсӣ расидагӣ хоҳад кард. Бузургмеҳр Ёров соли 2015 баъди изҳори омодагиаш ба ҳимояти ҳуқуқи аъзои боздоштшудаи ҳизби мамнӯи Наҳзати Исломӣ зиндонӣ шуд. бо вуҷуди ин ки ӯ ҳамаи айбномаҳоро бо далелҳо рад кард, додгоҳ ӯро аввал ба 28 ва сипас ба 10 соли иловагии зиндон маҳкум намуд. бонки миллии Тоҷикистон қурби сомониро дар баробари асъори хориҷӣ барои имрӯз 25 сентябр чунин таъин кардааст. шумо навиди бомдодиро тамошо кардед. назару пешниҳоди худро ба мо нависед. то фардо дар ҳамин вақт худо нигаҳдор.